ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. ҳама каса бардуро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Дар ин аввор анаструмен барои сохтмон барои кори устова астай. Ди хонаи заминакӣ астай бардуро. Ди хонаи заминакӣ. Якташ 50000 сомон ай, дигари хонаш 80000 сомон хонаи заминӣ ай. Ди комната квартира астай бардуро нархеш 150000 сомон. Як замини дига холи астай бардуро замини ришт, фундаментош рехтагӣ нархи ӯ 43000 сомон. Хулоса дар ин видео чизои арзон бисёр рӯй кардагианд. Ман ҳам ҷои қизиқ шавози гап задам. Дар ин видео чизои арзон бисёр айда хулоса. Аз куҷо хона замин квартира дар кура дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона ҳай, машина ҳай, квартира ягон гов мола чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем ки шумо дар результат бита. Мисли ҳар вақта я дона лайкира биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонед, подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. Рафтем ака. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پریوسکی ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا امی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونن. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نقش با مصلحت بردرو ایروی کیلو زاویسید میکنه. 6 تا نمره شماندگی می نمره ایمو وایبر واتساپ داره. 2 تا نمره تاجیکستان شام هسته. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مدا میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام ای با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره. به یگان تشویق دوستان عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. دوستان عزیز انمی برادر روز انمی اینسترومنتورا برای ساختمان امسال همی گپ میزنه بدلشی انا خانه و زمینو را گپ میزنیم. نه برادر روز گوش کنین چی میگه. سلام علیکم برادرو. اینسترومنت ها آوردگیم برای ساختمان برای کاری استوا در شهر وحدت نزدیکی رایون چوقایشه. مثلا این خیلی لیسا هستای размери дар кори мисол сенавои чанд қайфора мехеза баландиш мешава ки даманалид истифода барӣ. баъд дамкрат ҳастай а 1 метр сар меша хестанаш то баландӣ 3 метра. бойни хали балка ҳастай специально барои маналид истифода мебаранд дар ҷои тахта. бойна фанерош ҳам ҳастай фанерои хубай барои айбулои тахтҳо мондан. ай ҳамин фанерош шитам сохтагиай барои бетонрезӣ ҳастай. ини хали шпилкаву гайка ҳастай барои шитора маҳкам кардан симқатӣ намебанд. ҳамаи ҳамин инструментҳое ки мебинед барои сохтмон истифода бурдан барои корои устувор ҳамаи ҳамин чизҳо ҳастай бародаро. метавонед ки омада дастрас кунед. адрес шаҳри ваҳдат наздикии район чуқайша. номеро дар боло нависондагиай номерои тоҷикистон ҳастай бародаро барои занг задан пурсон шудан ҳастай. номерои россия барои WhatsApp Viber имо барои пурсон шудан. دوستان عزیز اکن آورا سر میکنیم با دقت خشوکه گیان باش کنین. بردروی عزیز خانه دستین قرار دارد در شهر ایسار جماعت شرارت دههای گنجرس پیش تاکسی های گنجرس دبده میخونه. 7 سوتیق زمین ده 4 در خانه را فوندامنتوش بلند ریختگی تاش پدوال داره. سویتش هسته بردرو اوش همه گذرانی تمام. حجتوش 100% 1000 دانه غشتی پخته داره. 2000 دانه سمن بلوک داشته. قم سنگشم هستگی دی خانه محکم دروازه 5000 سومانه زدگی. قریبی خانه در مکتب هم هسته бардро ҳами хона кӯчаи мактаб дай мега. мактабаш я 100 метр дуртарай. нарша бардро ва хоҳарои азиз 100,000 сомон мега. кредитам мешава 1 сола. алиша мешава ба хона дар шаҳри исор боша ана болоиш сумете мега. касе ҳами хонара бихара бардро ана як бочка ятонаҳа падарка. دوستان عزیز خیلی نمره تلفنش هسته مثال با زنگ میزنین معلوماتی بیشترش میگیرین. 100,000 سومانش میگه 560,000 روبل میشه. نمره تلفنش هست زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین.
бача ҷуда дуроз бикаш оли видео нав саршиде. дӯстони азиз, ина квартираи фасон. Квартира фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе пишти корвон гранзавод да. Дом бардро 5 этаҷаи. Дихонага дар 2 этаж қарор дорад 48 квадратни метр, ремонташ падъабоя чихеле десен, об светаш мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% ана ҳоҷатхонава ҳамомаш отдельни бидай. ҳоҷатхонава ҳамомаш отдельни мақсад зурда. Нақша бардро ва хоҳарои азиз 220 000 сомон мега. чихел нархи зурда бардро 220 000 сомон дихонага 2 этажда ана пишти бозори корвонда. 220 000 сомон бешухи нархи зур. касе харидор бошен савдо мешава. 1 миллион 230 000 рубл мешава бардрои ғариба. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. хонаҳои арзона бардро скриншот кинена, бас пага саҳар занг бизанен, шав ними шав занг назанен, ба таҳқиқав кинен я хел одамора. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, кӯчаи Истиқлол 1, пеши масҷиди ҷумъахонида. 4 сотиқ заминда 6 дар хонаи фасон кардагия, ремонташ миёна, обу свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, ҳамом, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, қариби хонада мактаби 5 наздик бидай. точкаи зурдай бардро нархша 350 000 сомон мега. 350 000 сомон. бовар ки 100% меарза. 1 миллион 960 000 рубл мешдай. номерои телефонаш номерои Россия, имо WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи шаҳри нав бихарен. ана ки бардро мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бачааму лайк аҷиқидӣ. мардак боре айти ҳичи намеравам, як дона лайки бепла биҷиқ дар комментара бинависе ки ака беҳтарин видеонам ка дастгирӣ кинен шерои нар. ма барои шуморо хонаҳои арзон ёфтесам, ку шумо ҳам як дастгирӣ кинен, мо ҳам дастгирӣ кардесем аи тараф. гӯш кинен бардро бо диққат. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Кайнама. пеши стадион дай. касе ки бардро аз ноҳияи Данғараем фаҳмидем ки ма гиҷоша гуфтесам. 6 сотиқ заминда 3 дар хона қади кайлдорош кардагияй, як хонаш бардро ремонт дора, дига хонаҳош ремонт надоштай. светаш ҳастай, овша мегзарони тамом. ҳуҷҷатоша ба номи ҳами харидор карда метия. касе ки бардро ҳами хонара мақсад бихарен, ҳуҷҷатоша ҳами соҳибаш худаш карда медодай. қариби хонада мактаб, магазин, балниса, масҷид наздикай. нарша бардро ва хоҳарои азиз 50 000 сомон мега. бовар ки сумешид ҳози хида мехаридимаш. 50 000 сомон, 280 000 рубл мештай. бардрои ғарибам 280 000 рубл. ина бо видеоша роӣ кардагай, видеоша тамошо кинен, ай парас сурати дарин мисол берини хона ҳай тамошо кинен, мисол касе харидорем бирен ай пеш хонара бибинен. ҳамин 50 000 сомон мардак гори, 280 000 рубл. номерои телефонаш номерои Россияшай, имо WhatsApp дора. хай бардро дига маълумотоша занг мезанен, аз соҳиби хона мегирен. тамошо кинен. дӯстони азиз, мегзарем ба 6 эълони имрӯза, як хонаи фасони дигаре некишам. хонаи фиши бардро қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, совхози Ангурбоғ, участкҳои навда. 7 сотиқ заминда обши 5 дар хона кардагия, бардро обши 5 дар хона. як хонаш ремонт дора, ду хонаи дигаша паталокоша часпондагиам, бо ду хонаи дигаша ана тахтоша қати паталокош овардагиян мега. об светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ана ҳоҷатхона, ҳезмхона, аловхона дора, гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ, дарвозарам доштай бардро. нархша 170 000 сомон мега. 170 000 сомон савдо мешава. агар як комната квартира дар шаҳри Душанбе ам боша, алиш мекадай. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. 958 000 рубл мешидай. бардрои азизам, мегзарем ба 7 эълони имрӯза.
дӯстони азизи хонадесен қарор дорад дар шаҳри турсунзода деҳаи истиқлоли 3 тарафи мазори балогардон 8 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдорш кардагӣ кухни ана баня дурунишда бардру ремонт дора овсует ҳаст ҳуҷҷаттоша маслиҳат мекуне мега гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ беруни хонада баня ҳоҷатхона кухни ҳезмхонарам доштай ва бардурот 25 сотиқ замини ғаларам дора барои ягон чӣ кардан мисол нархша 260 000 сомон мега 260 000 сомон касе харидор бошад савдо мешава 1 465 000 рубл мешидай дута номерои тоҷикистон шамондагим бардорот номерои поёнгишта имо ватсап дора касе харидор бошад занг бизанед хонаи арзона аз шаҳри турсунзода бихарен. дӯстони азиз мегзарем ба як квартираи арзони дига ин квартира десем бардро қарор дорад дар шаҳри турсунзода духхонага дар 8 этаж қарор дорад 52 квадратни метр дим микрорайонш будай дом бардро новостройка хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки дом новостройка без ремонтай мега шикатуруш кардагия дим микрорайонда қариби амонатбанкда нарша бардро ва хоҳарои азиз 150 000 сомон мега дукомната 8 этажда новостройка 150 000 сомон арзон алиш мекадай 842 000 рубл мешида бардуру номерои телефонаш аст харидори аниқ занг бизане. дар аввали видео гуфтам ки як хонаи 50 000 аст якта 80 000 бардурои азиз ана 50 000 аз ноҳияи данғара хеле ки ана диден ура гап задам ина бардуро хонаи 80 000 аз ноҳияи ёвон бо диққат гӯш кунед оли бисёрат фикр кардем ки барои просмотр дурӯғ гуфтеса не бардуро ма ҳаракат мекунем ки дурӯғ нагӯм дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон 5 сотиқ заминда дар хона кардагӣ ремонтш коробка мега соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ заминӣ дорам мега мефурӯшам 5 сотиқ замин ов дора мисол занг бизанед бо мефаҳмонам дига маълумотоша мега нарша бардро 80 000 сомон мега 80 000 сомон 450 000 рубл мешидай номерои телефонаш аст занг бизанед харидоро. бисёре вақт менависанд ки аз ноҳияи фархор ягон замини арзонтар шава бумон бардори азиз гап нест фақат ма шумо дар хона замин квартираи арзон намемонам фақат шумо дастгирӣ кунед ҳамин канали мара лайкҳоро бичқен касе меҳмонед подписатсия кунед ва дар комментария бинависед ки ака беҳтарин видеонем ка дастгирӣ кунед шеърои нар гапто надорам дӯстони азиз замине десен қарор дорад дар ноҳияи фархор 6 сотиқ заминай фундаментош рехтагӣ гирди атрофшда мега ана ов сует ҳастай нарша бардро ва хоҳарои азиз 43 000 сомон мега 240 000 рубл мешидай нархи зурне ки арзон алиш мешава номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирем. дӯстони азиз хонаҳои фурӯшӣ тамом шид яди комментария фасона мехонем баъд хайрхиш мекунем ин бародар монависае ки салом алейкум брат ма дар россия мега бегаҳ мешава зиқ мешам аз видеои тра тамошо мекунам хирсанд мешам мега гап нест шеринар раҳмат барои дастгирит аз сабаби ки зур гап мезанам ё мисол ягон шустрагӣ кардам ба ин бародар нигоҳ кунед чӣ гуфтае спорт 21 навистае ки гил дар болои олича акаи мо балоча сафаралӣ саидзода нависае ки ака як хари фурӯшӣ дорам ҳар чори передо киш ана кор мекуна мега полни фули фулай мега анай бародар монзур нависаене ки навистае ки гил дар болои светофор савсид ака ба бигзар мега мошин назанада ака хай дӯстони азизам инам хеле бад видеои имрӯза хеле бо инаи ана гилбазм комментариҳои фасонтона хондем
фикр мекунем ки хай видеои имрӯза шумода маъқул шуда, хай яке маъқулам нашуда боша барои ҳами дастгирӣ кардани мо, барои ҳам чақчақҳои мо. ядона лайкира биҷихен касе дар канали мо меҳмонен форатон ки ҳами хонаву мисол замин квартирои арзон айда сатен дар канали ма подписатсия кунен бардро ва ҳами ядона лайкира биҷихен битонен ҳами видеора имо WhatsApp чи сайте дорен падилитсия кунен ва ҳами ана видеои мо кардесем ба VPN тамошо кунен бардро. аввал VPN кулчат кунен баъд тамошо кунен. касе ки бардро бе VPN тамошо кардем бо як бор дига бора тамошо кунен. VPN гирон кунен баъд ҳам то охирша тамошо кунен. Да тамошо ҳам накунен, ҳами телефона лави трезада мондан мо бимонен ҳам худаш рафтан бигира худаш ҳам просмотр мешава. дӯстони азиз, касе ки то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. дӯстони азиз, хай гапа бисёр намекунем, ин гапи ма тамомшавӣ надора. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дасти кама набинен.